Салом алейкум подписчикони канали Gap TG. Инак чихеле гуфта будем дар барномаи пешинамон ки қатъи шогирди Ралик Фидо дигин барнома мо мегзара. Хуш омадед бародар ба барномаи мо. Rabbe mapra gluka kiname kinam diga yadet baraye mizore chidam boy nakadam faryad khorad kadam da oshiqi zaybat kadam da hayot ana kamaram raftum bile dorum parid palyot салом алейкум ба ҳама бародаро ба ҳама мухлисои репи тоҷик. моро даъват кардан ба ҳамин барнома, мо рад накардем. гуфтем хоҳишам мақсад иҷро кунем дар барнома, гуфтем иштирок кунем. ака мақсад савол ҷавоб буд, хеле ки наомадем мақсад иштирок кунем. чӣ хеле барнома мебинем, агар махушти бо мо мекунем ҳамсина даем. Гап нест бародар, якум матда барномаро мефаҳмонам. Барнома чӣ хел меша? Барнома савол ҷавоб меша ҳозир. мо ҳамин як сезони ҳамин ваяку ҳамин мақсад 10 репер қатъи разҷот гирифтагем. Якум сезона буд мекунем. Ҳар як реперда мо код метиҳем. Ҳамин 10 та ки буд чӣ мо қуръакашӣ мекунем. Қуръакашӣ намедонем чӣ аст? Аммо агар коди кадоме биромад, мо 2 клип падарка мекунем. У камераи бо дига хеле бад қатъи. Мақсад 2 клип меша, як клип буда падарка меша, як клип аймон меша. Якш дар канали мо мерава, як дига дар канали худаш, агар ки жиланкаш боша парту як. Ям хеле меша. Қоидаи ҳамин барномаи мо ҳам хеле бо ояндаш иншоаллоҳ хуб меша. Ха мегзарем дар қисмати саволо. номи пурраи шумо? Фирдавс. Фирдавс ҳамон будаем. Реп дар ҳаёти ту? реп дар ҳаёти ман? реп дар ҳаёти ман мақсад ки чӣ хел бигӯм, пишти як одаме кишид ки мақсад намефуридиш, мақсад ман репер бошума. гуфта ки бинавис, мақсад ку чӣ хел менависӣ? ту гуфтам майли гап нест, ман менависам, бихон ту тамошо кун. баъд навистам, мақсад дар реп ҳавас надоштам. марам давраи синфи ҳафтӣ буд ба фикрам. гуфтам майли ман менависам, рӯй мекунам ки мақсад ба ман додам яда барақша додам ки как гуфто ки ман реперам. додамш мақсад ки хон. баъд ай мактаб вақте ки биромад, гуфтам чӣ ба биромад, короче сабаби мақсад лицейда мехонда. баъд аму общем 3 сол шид ки мақсад ман ҳамодам дидаги нестам вообще. 3 сол меша уже ман 2 сола ки ман ҳаёти реперӣ дорам дар зиндагӣ худам. Реп дар ҳаёти ту фаҳмо. Арзиши реп дар ту? арзиши реп дар ман бигем миллион ай дар ман. барои ки мақсад фоида бигем надора, ҳам дора. барои ки уже мақсад чӣ хел бигӯм, ҳичи мераи студия, мера мехонӣ, меяй тамом. ҳамун репа дар ҳамун канал пахш мекунам, меам дар $50-100 ҳамун трекет мегирӣ ва як забои зӯр. Ай пишти чӣ маҷбур шидӣ? маҷбур нашидем. мо хонем ака, хай маҷбур ё хонем ака. Реп кай дар дили ту ҷо гирифт? ҳамун вақте ки ҳам одам мактаб рафт. фоидаи реп дар назари ту чӣ хел аст? Фоидаи реп? реп фоида дора, агар мақсад бишинам, одам фикр куна, мақсад на чӣ хел блогёрӣ ҳастан, реперо ҳастан, мақсад бишина фикр куна, агар фоидаш мераса. бишина бихона, бира студия, бира бия ҳичи маъне намекуна. не ки мақсад дар назари ман ҳамис фоида дора, не ки ай то дар санад мумкин аст ҳамиса хондан, не ки хайр тоҷико мехонанд ака. фаҳмо, раҳмати калом брат барои атфи ту. як саволи дига, ояндаи реп ба гуфти ту чӣ меша? реп оянда надора вообще. чӣ хел бигӯм, мақсад ки ман гуфтам ман фаҳмидам ояндаша ҳеҷ ка гуфта наметавонад чӣ меша. мақсад ҳамин барҳам мехӯрад ё ки айда пешравӣ меша? не, айда боз зуртар меша. барои ки мақсад рӯзай рӯз репер бисёр шидеста, рӯзай рӯз ситорора гузаштестан. барои ки як хелеш аймода мерава, як хелеш пешқадам мешава, як хелеш ақиб мезана. мумкин ки реп дар соли 2025 ё ки 26 дар тоҷикистон мумкин баланд. ба гуфти ту реперое ки статуси баланд доранд, ҳаваё яки пасданишон ай чӣ сабаб аст? пасданишон ишак ман чӣ медонам ака, ман иша ҳеҷ гуфта наметавонам дагар. фаҳмо қатъи Ралик ай кай рафту омад аз сар кардагӣ?
соли 2017 буд ба фикрам консерти 14 феврал буд. Ман дар онҷа қатъи акаи Наврӯз шинос шида будам. Ҳамон акаи Наврӯз маро бурда буд ки марали ка дар онҷа дидем қатъи чақчақ кардам. Баъд инстаграмда гап зада будем ки мақсад гуфтам чӣ кунем ака пешит биём. Рафтем қатъи чақчақ кардам, шогирда қабул кард, гап нест гуфтак. Дига ба он та мақсад рафту омад кардем. Баъд дар мақсад я шашас мудат баъд кардем. чашмои тари мара нигоҳ карда механди ту ки ҷодаи гили ишқам зиқи ё хирсанди ту то каят хирсан бомонӣ бигардӣ мара рашқ ҷиқидестай дақчоқи уво гарми мон хуни дилам реза ашко чашми мачака мау раждат кардам аср солам чанқа чанта ба мисл ёфти чанд бор ки дачон кади дабари якаш наистода дар ҳар консертош бурд мақсад та шогирди ман дастгирӣ кунед. Я 7-8 консертам иштирок кардем. консерте ки дар дунёи нав шуда буд, ман ҳамҷо худам будам. Сана дар мақсад ман як бор иштирок накарда будам. Чанд бор иштирок кардам. Мақсад ки ҳам як трек дошту ки мақсад ба чини дилам буд. Трек ман трек ба асоси мо дар онҷа хиёнат дидем. оянда планои ту? оянда дар план мақсад клип мешава. ами зимистонда мешава, якта зимистонда мешава, якта дига тобистон. хай тобистон бояд якта чанд баъд диям пас муд ки ишқ се рӯза сем час. дар дилам ҷошидак бихтара ишқиш се рӯз буд хиёнат намекарда ақм бихтара ки сос буд зан мезад ба вас ждат ки омадестам майдонишгоҳ биромад ва пешхода гузаштестам алло мешава насиб якм часшан мешава. ами где-то дар таи то декабра бояд ман ду клип дар каналам партом. клип вақте ки монетизатсияи канали мо гирон мешава, мо якум кора мекунем, як консерт ташкил мекунем. дар онҷа мақсад иштирок мекунӣ ё ки не? мекунем 100%. ами мақсад чӣ хеле ки даъват кардӣ ман мегӯм гап нест, ман миём ҳамун консертам негар мегӯм гап нест, ман мерам. тамом. хай ина розигии бародара гирифтем. мо чӣ хеле гуфтем ки код мешава шумода, коди шумо А0002 мешава. шумо барое ки дим иштироккунандаи и барномаи моед ҳамун 10 та кишид, мо уҷа қуръакашӣ мекунем. агар ки ма буду номад ғалти ду клип ҳамун клипи зимистона та тобистон да запис кардам. хулоса бародаро, чӣ хеле ки дидем имрӯза меҳмони мо Фидо, шогирди Ralik яъне IRS Pro, ина дар барнома даъватш кардем. раҳмат бародар ки ташлиф моро қабул кардӣ. хулоса бародаро, бигирем видеоро поделитсия кунен, дурӯзиётон роӣ кунен, лайка чиқен, подписатсия кунен. и боқӣ далши барномаҳои тенҷ мешава ке шиддат ки ҳоз ба сар тамиёе.